кумитаи дифоъ аз хабарнигорон гуфт, агар Тоҷикистон журналистонро озод накунад, мо талаби боздид аз маҳбасҳоро мекунем. ба кормандони пулиси Русия хориҷ шудан аз Русия манъ шуд. Толибон занони тазоҳургарро дар Кобул саркӯб кард. кумитаи дифоъ аз хабарнигорон гуфт, вазъи озоди баён дар 5 моҳи ахир дар Тоҷикистон шадидан бад шудааст. вазъи матбуоти мустақил ва хабарнигорони тоҷик дар ҷаласаи навбатии арзёбии ҳуқуқи башар мавриди баррасӣ қарор гирифт. ин ҷаласаи 10-рӯза 26 сентябр дар пойтахти Лаҳистон, Варшава шурӯъ шуд ва рӯзи 30 сентябр ба вазъи матбуот ва озодии баён дар кишварҳои узви Созмони амнияти ҳамкорӣ дар Аврупо бахшида шуд. Том Гибсон, масъули дафтари аврупоии кумитаи дифоъ аз хабарнигорон, дар ин нишаст дар бораи боздошту фишор алайҳи хабарнигорон дар Тоҷикистон гузориш дода аз ҳукумати кишвар озодии онҳоро талаб кард. ҳоло дар Тоҷикистон дасти кам 7 хабарнигор паси панҷара ҳастанд ва ба ҷиноятҳои сахт муттаҳам мешаванд. дар Тоҷикистон айни замон чандин хабарнигору блогер аз ҷумла Далери Эмомалӣ, Улфатхонум Мамадшоева, Завқибек Саидаминӣ, Абдулло Ғурбатӣ, Абдусаттор Пирмуҳаммадзода ва Ишом Ғулом дар боздошт ҳастанд. Том Гибсон гуфт, вазъи журналистон дар ин кишвар баъд аз ҳодисаҳои моҳи май дар Бадахшон хеле бад шудааст. ба гуфтаи ӯ, дар пайи ин ҳодисаҳо ки мақомот онро амалиёти зидди террористӣ ном мебаранд, боздошти хабарнигорон идома дорад. Вай гуфт, ҳукумат тамоми талошро ба харҷ медиҳад то муҳокимаи хабарнигорони боздоштшуда пинҳонӣ ва дур аз чашми расонаҳои мустақилу ҷомеаи ҷаҳонӣ сурат бигирад. Том Гибсон гуфт, агар Тоҷикистон онҳоро озод накунад, мо талаби боздид аз маҳбасҳоро мекунем то бо ҳолати рӯҳиву ҷисмонии боздоштшудаҳо ошно шавем. Созмони амнияти ҳамкорӣ дар Аврупо муваззаф аст ки дар зиндонҳо мониторинг гузаронад. ин бори аввал нест ки созмонҳои ҳомии ҳуқуқи хабарнигорон Тоҷикистонро барои боздошти хабарнигорон интиқод ва озодии онҳоро талаб мекунад. мақомот ҳанӯз ба ин даъватҳо посух надодаанд. сардори вазорати корҳои дохилии Русия Владимир Колокольцев пас аз эълони мобилизатсия тарки кормандони пулис Русияро манъ кард. Медуза менависад ки фармони манъи сафар рӯзи 23 сентябр ба имзо расид. тибқи он, кормандони ҳифзи ҳуқуқ ки пас аз эълони мобилизатсия чипта ё бастаҳои сафарӣ харидорӣ кардаанд, наметавонанд аз онҳо истифода кунанд. ин хабарро нашрияи Атор бюллетен бо такя ба манобеи худ тасдиқ мекунад. ба гуфтаи онҳо, ин мамнуъият ба он афсарони пулис ки қабл аз 21 сентябр сафар карда буданд дахл надорад. бо вуҷуди ин ба як корманд аллакай иҷозаи тарки Русияро надодаанд, гарчанде ки вай пеш аз эълони сафарбаркунӣ чипта харидааст. шабакаи Телеграм инчунин ба он таваҷҷӯҳ зоҳир мекунад ки кормандони пулис ки ба сирри давлатӣ дастрасӣ доранд, дастур дода шуд ки шиносномаҳои худро супоранд. рӯзи 21 сентябр президенти Русия Владимир Путин дар бораи оғози мобилизатсия нисбӣ хабар дод. тибқи иттилои расмӣ, мақомоти ин кишвар қасд дорад то 300 000 шаҳрванди Русияро ба хидмати низомӣ ҷалб кунад. гурӯҳе аз занони афғон бо таҷаммул дар муқобили сафорати ҷумҳурии исломӣ дар Кобул шиёри «Зан, зиндагӣ, озодиро» сар дода, аз эътирозоти сартосарӣ дар Эрон ҳимоят карданд. Толибон бо шилики тири ҳавоӣ тазоҳуротро саркӯб ва мӯътаризонро пароканда карданд. нерӯҳои Толибон рӯзи панҷшанбе 29 сентябр бо шилики тири ҳавоӣ аз тазоҳуроти гурӯҳе аз занон дар Кобул дар ҳимоят аз занони эронӣ ва эътироз ба марги Маҳисо Аминӣ дар боздошти гашти иршод ҷилавгирӣ карданд. ба гузориши хабаргузории Фаронса, гурӯҳи ҳудудан 25 нафар аз занони афғон пеш аз он ки бо шилики тири ҳавоӣ аз сӯи Толибон пароканда шаванд, бо таҷаммӯъ муқобили сафорати Эрон дар Кобул шиори «Зан, зиндагӣ, озодӣ» сар доданд. занони афғон таблоҳоро ба даст доштанд ки рӯи он шиорҳои назир «Эрони бархост ҳола навбати мост» ва «Аз Кобул то Эрон набар диктаторӣ» навишта шуда буд. нерӯҳои Толибон сариъан шиорҳо ва баннерҳои тазоҳургаронро ҷамъоварӣ ва онҳоро пурра карданд. онҳо ҳамчунин ба бархи хабарнигорон дастур доданд то филмҳои сабтшуда аз ин таҷаммӯъро пок кунанд.